салом дӯстони азиз, номи ман Икром Шехсаидов. Мумкин аксарияти шумо мешиносен, аксарияти шумо намешиносен. Ман дар Тоҷикистон таваллуд шудам ва ҳоло 10 сол мешавад ки дар Олмон, дар Германия ҳамчун духтур кору фаъолият бурда истодам. Ман фақат орзу доштам ва нақша мекашидам ки агар ман 35 солашам, албатта як лоиҳаи худро, як проекти худро ташкил мекунам ки барои пешравии ҷавонон ва наврасон як нақши худро бозад. мана 20 июл ҳамин сол 35 ба даромадем. Мана имрӯз ҳамин лоиҳаро бо забони тоҷикӣ сар карда истодаем, дӯстони азиз, ва номи лоиҳа 1% аст. Мумкин савол метавонед ки барои чӣ номи лоиҳа 1%? мо дар ин лоиҳа бо шумо тарзи фикрронии 1% аҳолии ҳамин сайёраи худро меомӯзем. агар шумо донед, дар сайёраи мо зиёда аз 8 миллиард агар аҳолӣ зиндагӣ кунад, фақат 1%аш тарзи фикрронии дигарро дорад ки барои муваффақ шудани аксарияти онҳо бисёр як нақши зиёд бозӣ кардааст. дӯстони азиз, ман бисёр саёҳат мекунам. Дар ҳамин 1 сол камаш 5 ё 10 маротиба дар дигар давлатҳо мешам ва ғайр аз тамошо кардани шаҳр, табиат, албатта бо одамои нав шинос мешам, бо халқ суҳбат мекунам ва тӯли ҳамин солҳо ман як чиз фаҳмидам ки барои пешравии ҷамъият, барои эътироф намудани ин ҷамъият дар дигар ҷоҳо, барои пешравии давлат, якум дониш, дуюм тарзи фикрронӣ як нақши бисёр калон доштааст. Барои ҳамин мақсади асосии ин лоиҳа дастгирии ҷавонон, наврасон, роҳи хуб нишон додан, роҳи туғрӣ нишон додан барои интихоби касб, барои расидани мақсадҳои худ, барои умуман дар ҳаёт муваффақ шудан. мумкин аксарияти шумо мепурсед ки лоиҳа чӣ хел мешавад, проект чӣ хел мешавад, рафти лоиҳа чӣ хел мешавад. Якум лоиҳа бо забони тоҷикӣ, чӣ хел ки шумо ҳозир дида истодед, ман якумин бор дар ҳаётам навор бо забони тоҷикӣ гирифта истодам. агар ягон хатогиҳои лингвистикӣ шавад, агар бахшиши зиёд аз шумо мепурсам, дӯстони азиз, ҳамин муддати 10 соле ки дар Олмон фақат бо немисӣ суҳбат карда гаштем, як таъсири манфии худшам ба забони модарии мо расонид, афсуски. лекин ҳаракат мекунем ки бо забони тоҷикӣ хубтар суҳбат кунем. дуюм формат. дӯстони азиз, ман мегӯям ки ин формати проект ҳаҷвӣ нест. чӣ ки рӯсҳо мегӯянд комедия нест ё ин ки развлекательный нест. ин як проекти ҷиддӣ аст. барои ҳамин гӯш кунед, агар шумо вақт ва консентратсия дошта бошед. масалан, мошин барафтесен, метавонед гӯш кунед, ё ин ки баъди кор омаден хонада биёед гӯш кунед. ба ғайр аз ин, дар лоиҳа вақте ки мо ҳамроҳи шумо ягон суҳбат мекунем, ягон темаи суҳбат мекунем, ягон дарс ҳисоб намешавад. дарс фақат дар мактаб, дар донишгоҳ. инҷо мо ҳамроҳи шумо фақат суҳбат мекунем. ба шакли подкаст метавонед шумо дар шабакаҳои иҷтимоии YouTube, Instagram, TikTok тамошо кунед, гӯш кунед ва баҳра баред. ман бисёр хурсандам ки ин лоиҳаамон сар кардем ва умедворам ки ба шумо маъқул мешавад. ба ҳамаи шумо рӯзи хуш, то суҳбати якум.